ҳар як зан мехоҳад ки посудаҳои дӯст медоштаи худша дар ошхонаи худаш дошта бошад. имрӯз наборе ки шумо ҳамавақт мепурсед, турецкий набор комплект ки як гала чӣ дора, як гала сковородка дора, каструли калону майда дора, посудаҳои омез танҳо барои клиентҳои Саида Раҷабова. условияша рӯи экран мегузорам. тӯли 3 каталог шумо танҳо аз ман харидорӣ мекунед. количествои харидани шумо номаълум. ҳамин ай 1000 рубл боло бошад ки скидка дохил шавад ва шумо номнависи ана ҳамин розыгрыш мешавед. 3 каталога паухаро шумо чизои дар кори хонатон ай ман харидорӣ мекунед ва иштирокчии ана ҳамин розыгрыш мешавед. кадомитон ки дар группаи ман нестен, рақамҳои ватсапа мегузорум. дар ватсапам бинависен ки Саида мара дар группаи клиентски чата добавид ки ман оҷа ёрдамчиҳое дорам ки тамоми саволҳои шумо да ҷавоб медиҳанд. тамоми намуди крем, духи, косметика для дома, барои посуда вана, барои ҳамаи чӣ дорем. шумо мепурсед, мо нархоша равона мекунем, маъқулкушӣ доставкатон мекунем. тамоми гӯшаву канори Россия ва Тоҷикистон доставка дорем. шахсоне ки наметонен, намехоҳен кор кардан дар Faberlic, шумо метавонед ки аз молу маҳсулоти беҳтарини компанияи мо истифода кунед.